бинандагони иззатманди телевизиони Баҳористон дуруд ба шумо. Мо гурӯҳи эҷодӣ дар маркази ноҳияи Нуробод шаҳраки Дарбанд қарор дорем. Имрӯз сокинони фаъоли ин ноҳия ҷашни Наврӯзи байналмилалиро дар майдони фарҳангию фароғатии ноҳия бо як шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил менамоянд. Моро ҳамраҳ бошед, аз ҷараёни баргузории ин чорабинӣ бо шукӯҳ барои шумо маълумот медиҳем. ҳоло меравем ба гӯшаи дастурхон ва хонҳои миллӣ ва инчунин намоишгоҳи мардуми сарбаланди ноҳияи Нуробод. навозиши най бинандагони иззатманд яке аз хусусиятҳои зебои фасли баҳор аст ва албатта ин навозиш ба қалби ҳар як инсон фараҳу шодмонӣ меорад. дар чеҳраи гулнасими Наврӯз хуш асте дар саҳни чаман рӯи дилафрӯз хуш асте ҷон аз дики гузашт ҳарчи гӯи хуш нест хуш бош зидӣ магӯ ҳе имрӯз хуш асте آفرین. наврӯзатон муборак бошад, сарбаланд бошен. дӯстони иззатманд, оростани хони наврӯзӣ ва албатта ҳафсину ҳафшин яке аз хусусиятҳои ҷашни наврӯз аст ки дар ин гӯша омода шудааст. биёед бо ҳам мебинем. маравад.
бинандагони иззатманд, воқеан ҳам ин кулчаҳо хоси мардуми ноҳияи Нуробод ҳастанд, ки воқеан ҳам фикр мекунам, ки лаззати хубе доранд. ҳозир мечашем, лаззаташро барои шумо албатта мегӯем ва ёдрас мешавем, ки ин ҷо намоишгоҳи идонаи мардуми сарбаланди ноҳияи Нуробод аст. ани мечашем, бо лаззат бошад. аниқ дар воқеъ бинандагони иззатманд лаззати махсус дорад. бубинед оростани хони миллӣ, оростани албатта нонҳои миллӣ воқеан ҳам ба намоиш гузошта шудааст, ки ҳар як кадоми онҳо лаззати махсусро доранд. мардуми сарбаланди ноҳияи Нуробод, мардуми албатта бонувони фаъоли ин ноҳия дар пухтани ин гуна нонҳо албатта дастони моҳир доранд. албатта маззаи нонҳое ки дар намоишгоҳи идонаи мардуми сарбаланди ноҳияи Нуробод аст воқеан ҳам лаззати махсус дорад. хуб, дуруд ба шумо. рӯзи шумо ҳам бахайр бошад, наврӯзотон муборак бошад. саломат бошед. хуб, акнун биёед дар бораи пухтани нонҳои миллӣ ки мардуми сарбаланди ноҳияи Нуробод онҳоро бештар омода мекунанд ҳарф бизанед. саломат бошанд. албатта дар ноҳияи Нуробод пухтани нонҳои хоси худро доранд, ки аз ҷумла чапоти, гирдача ва кулчаи майда, ки ин хоси фақат ноҳияи Нурободи мо ҳаст ва чун бо шукргузорӣ аз сулҳу суботи кишвар имрӯз на танҳо дар Нуробод, як гӯшаи бишти осои кишвар, балки дар тамоми дунё наврӯзи байналмилалӣ ҷашн гирифта истодааст ва мо ба хотири оростони дастурхони наврӯзӣ аз ҳама намуди нонҳо омода намудем. аз ҷумла мо қанодиҳое ҳаст, ки дар хона барои иду маъракаҳо омода мешавад ва аз ҷумла инҳоро озиқ мегӯянд. бештар ин озиқҳои калон вақте духтароро ба шавҳар медиҳанд, инҳоро аз паси ҳамон духтарҳо барои омода мекунанд ва аз ҷумла булушка, рашки, самбуса ино беҳтарин. воқеан ҳам ман чанд таашро истифода кардам ва тановул кардам. албатта маззаи махсус дорад ва хело ҷолиб аст. ва ин ҷо хӯрокҳо ҳастанд, ҳавлоҳо ҳастанд. инан ҳавлои сурхак, ҳавлои сафедак ва ҳавлое ки ба ширу шакар омода мешавад. беҳтарин. аз ҳама хӯроки дӯстдоштаи мардуми кӯҳистон ин қуртоб аст. қуртоб намакашро бинед. беҳтарин. саломат бошед. мо ташаккур мегӯем ба шумо. наврӯзатон муборак бошад. бигзор ҳар рӯзатон мисли наврӯз бошаду шод бошеду сурур дошта бошед. дар гӯшаи дигари намоишгоҳи мардуми сарбаланди ноҳияи Нуробод албатта як гурӯҳ навозандагон ва сарояндаҳо ҷамъ шуданд ва таронахонӣ доранд. яке аз анъанаҳои ҷашни Наврӯз ин таронахонӣ аст. ҳоло меравем ва аз наздик бо онҳо суҳбат мекунем.
احسن آفرین میگیم با شما برای نوازش زیبا، برای ترانه زیبای بهاری. واقعا هم بینندگان عزتمند، جشن نوروز جشن شادی و سرور و طرب است. میسازد که در این جشن هر یکی ما برقصیم، شادی کنیم، سرور کنیم، کینه رو از قلبای خویش دور کنیم، با یکدیگر دوستی و رفاقت رو بازم مستحکم تر کنیم. نوروزتون مبارک باشد. هر روزتون نوروز بود. سربلند باشین. در نمایشگاه ایدانه مردم سربلند ناحیه نورآباد در این گوشه جماعت عزت‌الله حلیموف دستاوردهای خود را به نمایش گذاشته است. البته ببینید که گوشه هنرهای مردمی است. البته هنری آهنگری و هنری کندکاری و هنری خوب کندکاری در چوب، ببینید طبقه و دیگر چیزهای هستند که واقعا هم جالب است و خوردن خوراک ملی در آن همین گونه طبقه‌های ملی واقعا هم لذت مخصوص دارد. این نمایشگاه یک لوحه مخصوص می شود. مرامت تماشا کنید. دوستان عزیز، یک نقطه رو قید کردنی هستم. همین نمکی که در دستی من میبینید واقعا هم از کانی نمک جماعت دهات عزت‌الله حلیموف ناحیه نورآباد است و البته مردم سربلند تاجیک از این گونه نمک در خوردن خوراک خورتاب و اینچنین شکراب و دیگر خوراک‌های ملی استفاده میکنن و لذت مخصوص دارد در حقیقت. و البته خواندن کپک در فصل زیبای بهار و عید نوروز خیلی جالب است. یک صدایش رو میشنویم. دوستان عزتمند، در گوشه دیگری نمایشگاه ایدانه مردم سربلند ناحیه نورآباد زنان و بانوان این ناحیه جمع آمدند و سمنک‌پزی دارند و سوخونی دارند. این خوشی سال اکباره، سال دیگری نصیب. سمنک نظری بهاره، میله شب زنده داره. این خوشی سال اکباره، سال دیگری نصیب. سمنک در جوش ما کفچه زنیم، دیگران در خواب ما دفچه زنیم. سمنک در جوش ما کفچه زنیم، دیگران در خواب ما دفچه زنیم. سمنک نظری بهاره، میله شب زنده داره. زنده ها هر دم بهاره، سال نوروزی مبارک. سمنک در جوش ما کفچه زنیم، دیگران در خواب ما دفچه زنیم. سمنک در جوش ما کفچه زنیم، دیگران در خواب ما دفچه زنیم. سلامت سربلند باشین. واقعا هم یکی از خوراک‌های ملی که در جشن نوروز آماده می شود این سمنک است. واقعا هم لذت مخصوص دارد. سربلند باشین. می رویم با خانه ایدانه مردم سربلند ناحیه نورآباد در یک گوشه نمایشگاه.
ассалому алайкум. наврӯзатон муборак бошад. воқеан ҳам ҷашни наврӯз ҷашни шодиву сурур аст, ҷашни ба ҳам омадан аст. хоб дар фасли баҳор албатта ҳар яке мо ин ҷашнро бо як шукӯҳу шомат таҷлил менамоем. шеърхонӣ мекунем, таронахонӣ мекунем. хуб дар ин ҷо албатта дар ҷашни наврӯз дӯстони азиз шеърхонӣ мекунанд. як додараки азизи мо албатта фикр мекунам ки барои мо шеър дар бораи наврӯз ва баҳор мехонад. амихел номатон чӣ? имронҷон пештар шинед. шеъртона хонед канӣ. боз наврӯз омаду дил шуд ҷавон, кӯҳна шаҳру кӯҳна манзил шуд ҷавон. меҳр шуд бедор дар ҳафт осмон, офтобон эй фурӯғи сад ҷаҳон, то ба наврӯзи дигар моро расон. офарин, наврӯзатон муборак. саломат бошед. воқеан ҳам албатта дар ҷашни наврӯз кӯдакон шеърхонӣ мекунанд ки як ҳисси ҷолиб дорад. наврӯз шуду лолаи хушранг баромад, булбул ба тамошои дафу чанг баромад. мурғони ҳаво ҷумла бикардам парвоз, мурғи дили ман аз қафаси танг баромад. акнун меравем дӯстон ба гӯшаи дигари намоишгоҳи идонаи мардуми ноҳияи нуробод. бовар дорам ки наворҳои ҷолиб пешниҳоди шумо мегардад. тавре ки мебинед меҳмонони расмӣ намояндаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи нуробод, вазири кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Қурбон Ҳакимзода ва раиси ноҳияи нуробод муҳтарам Солиҳзода Фатҳуддин ва дигар меҳмонони расмӣ вориди намоишгоҳи идонаи наврӯзии сокинони ноҳия шуданд. сокинони ноҳия бо меҳру муҳаббати самимӣ меҳмононро истиқболи гарм гирифтанд. меҳмонон аз гӯшаҳои идонаи сокинон як дида намуда бо онҳо суҳбатҳои гарм анҷом доданд. баъди тамошои намоишгоҳ вориди базмгоҳи наврӯзӣ шуданд ва бо қарсакҳои самимӣ сокинони ноҳия меҳмононро истиқбол намуданд. умеду орзуҳои диламро ба ҳар барги гули худ муттако бош. чорабинии бошукӯҳи наврӯзии ноҳияи нурободро раиси ноҳия ифтитоҳ намуда меҳмононро ба ноҳия хайрамақдам гуфтанд. меҳмонони гиромиро ба ин гӯшаи зебои ватан нурободи воқеан обод хайрамақдам менамоям. ҳамзамон сокинонро ба ҷашни байналмилалии наврӯз табрик намуданд. дар идома вазири кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон баромад намуда аз сатҳи баланд таҷлил намудани иди наврӯз изҳори қаноатмандӣ намуда кулли сокинони ноҳияро ба рӯзи иди байналмилалии наврӯзи оламафрӯз таҳният гуфтанд.
бинандагони иззатманд, дар воқеъ ҷашни Наврӯз ҷашни шодиву сурур ва тараб аст ва дар ин майдони марказии ноҳия албатта ҳунармандони хушсадои кишвар омаданд то базми наврӯзӣ сокинони фаъоли ноҳияи Нурободро обод гардонанд. Марҳамат, бо ҳам тамошо мекунем. шумо эй мардуми бо нангу номи тоҷ бар сар, шукр кунед ки боз ба дидори ҳам расидем. қисмати фарҳангии барнома бо иштироки ҳунармандони саршиноси кишвар фазоии идонаро боз ҳам рангинтар намуд. сурудҳои дилнишин, рақсу тарона ва хандаи кӯдакону бузургсолон ҳама аз як ҷашни ҳақиқии мардумӣ дарак медиҳанд. бинандагони иззатманд, воқеан ҳам мардуми сарбаланди ноҳияи Нуробод имсол ҷашни байналмилалии Наврӯзро дар сатҳи баланд таҷлил намуданд ва воқеан ҳам ҷашни Наврӯз ҷашни шодиву сурур ва тараб аст. акнун дар ин ҷо мо мерасем ба поёни барнома. То дидори навбатӣ шоду масрур бимонед. хайр.